ҳамин дилам дар задан медрӯяда вақте ки мебинам ки ҳамин шавҳарам онлайн айда ҳамин телеграм ё ки дар дигар ҳамин ваёву баъд ҳама моментҳо хеле вақт ман занг мезанам занги мара ҷавоб намедиҳад ё ки менависам мара ҷавоб наметавад лекин ҳамин 2 саат 3 саат онлайн ай. Ман аниқ медонам ки ҳамон момент қати касе гап задиста. ҳама хел гӯем ки смсо ман зиёд мегирам дар машваратҳо ман занҳо зиёд мешунавам ҳамира. Мехостам ҳамин рӯз як муроҷиат кунам ба мардои муҳтарам. Мардои муҳтарам, ҳамин як кор кунед дар ҳамун телефонотон, дар ҳамун вай ҳастай. Настройкош конфиденсиалност. Дар ҳамуҷа ҳамун сити ки мебина шуморо ҳамонро зер кунед ки ҳеҷ ка намебина, яъне никто. ҳамин занотон бовар кунед, агар ҳамин корро кунед ку ки ҳамин набинанд ки шумо онлайн ҳастед ё нестед, як 30% ҳамин масъалаҳои ҷомеаи мо ба фикри ман ҳал мешавад. Як 30% дар ҳамин оилаҳо вай мебиёд оромӣ. Як 30% ҳамин травмаҳои кӯдакои мо кам меша. Барои чӣ? Барое ки замоне шумо дар телеграм ё ки дигар ҳамин чатоштагиен онлайнен, не ки қати занатон гап назадистен, зани шумо о вақт фикр намекунад ки шумо ба ягон ҷуратон гап задистен. Вай ҳамихе фикр мекунад ки шумо бо ягон занако гап задистен. Ва ҳамун момент то чӣ қаи ки шумо онлайн бошен, вай 100 бор мебарояд, проверка мекунад, асабӣ мешад, асабош хароб мешад. Дар ин муддат агар дар ӯ оила кӯдак бошад, тамом он кӯдакҳо ҳама чӣ дар пауза, ягон хи вай нест, вай кӯдакҳо агар ягон чӣ гӯянд, алло чароға ки дар сари ваё ин занак мерезад. Яъне аки ин зани бечораам ки фаҳмида мешад ин ҷам гуноҳи занон нест. Ино ҳам ҳар хел бигем сабабҳои психологически худшона доранд, ҳама осебҳои равонишонае ки иққадар масалан метарсанд аз ин чизо. Хуб иёрам меша фаҳмида, лекин шуморам барои хотири агар хоҳем ки ҳамин ҷангу ҷанҷол кам шаваду як оромӣ бошад дар оила, ҳамхелӣ кунед. Ҳамин набинанд ки кай шумо дар сайт ҳастен ё ки не. Хела гӯшаи хитонам қарор мегирад ва асабои занотонам шумо ҳамихел гӯем ки ҳифз мекунед. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? дар зери ин видео бинависед, лайк ва подпискаро фаромӯш накунед. Ҳатман ин видеоро ба дигар мардам фиристед, агар мехоҳед ки дар ҳамин ҷомеаи мо 30% проблемҳои оилавӣ ҳал шаванд.